Ассалому алайкум. И дарси 11, дарси зиёдтияй. Ира ма худам рекламни дарс тайёр кардагиам. Чизои худма реклама мекунам, кадометон хостен марамат, нахостен барори кор. Ҳеҷ гап надорад. Мо қад дигару кор мекунем бо профессионалӣ. Акаҷонат Некрӯзшоҳ аз ҳамин Xmind ё бо Xmind чӣ хел пул кор мекунад? Мебиём ини боло. Гурӯҳи 99 сомон. Мо якта гурӯҳ дорем 99 сомонай ба наздикӣ қимат мешавад бо. Дар гурӯҳи мазкур ҳама обновление ва навигариҳое ки мебарояд доир ба барномаи Xmind дар ҳамин ҷой мепартоем, дар ҳамин гурӯҳи 99 сомон. Дарсҳо, файлҳо, бо саволҳо ҷавобҳо танҳо дар ҳамин гурӯҳ мешавад. Айни ҳол 99 сомонӣ аст, оянда қимат мешавад вақте маълумот ва файл дар дарунаш зиёд мешавад. Файл гуфта ин ҳам проектҳои тайёре ҳастае ки ҳавоиро дар назар дорем. Ин ҳам хеле гурӯҳае дар дуруни Telegram худаш. Ба телефонам меша, ба компютерам меша, беҳтараш ира ба компютер кушоем. Дарсҳо дорем инаиҷа. Иҷа файлҳо дорем, проектҳои лозимии шумое ку авай. Ба барномаи ҳамин барномаи Xmind худшай. Маълумот ва саволҳо пайдо меша. Ҳамҷада видео кадаю савол чӣ када ответ менависем. Иҷа мини курс, нем мини курсе ки ҳастае полни дар дуруни ҳамҷа ҳам мешавад. Баъд тарзи установка, мисол тарзи установка иҷа ошиб кашид, иҷа хешид, иҷа охешид, ҳамаша мефаҳмонем, нишон медиҳем мардумда. Диюм, ма дорум индивидуальне обучение. Дар иҷа мисол мардум пайдо мешаванд ки мехоҳанд индивидуални мо вайро ёрдам тиҳем, ёд тиҳем. Агар шумо як кас бошед, ира заказ кунем ки ма шумода ёд тиҳем, қимат меғалтатона. Ақаллан 10 кас ҷамъ шавен ё 5 кас ҷамъ шавену, ҳаматон 1000 сомӣ партоен як ҳафтада. Ҳамаша нишон медиҳем, мефаҳмонтона. Хелам можние. Баъд аз курси мазкур ва видеоҳое ки дар саҳифаи инстаграми Xmind тиҷи партофта мешаванд, уже пайдо мешаванд нафароне ки мехоҳанд барномаи мазкурро ягон нафари мефаҳмидагӣ пеши ёд битияшонанд. Шумо ҳам метавонед ёд гирем, ба дигаруда фурӯхтан гирем. Ҳозир моро уже як компанияи Центр София ном дора, ҳамуҷада ҷойи медитсинае. Ҳамуҷада моро файрод карданд ки биёин биомӯзонен ҳамкорои мо, коргарои моро чизомона. Худо ба шукр ҳамуҷа рафтаестем, ҳозир як даволаи ҳамон кор мекунем бисёртар. Амбассадор промокод дора. Мисол нигоҳ кунед, ҳозир шумо як роҳи сумкор кунед гаша. Ҳозир шумо ҳамин барномаро хондену маъқултон шид. Фаҳмидем ки ҳо дар ҳақиқат зура ҳамин чиз можно проша харидан. И про премиум дора, премиумам бигирем, вай шумода беҳтаре ки искусствени интеллект дора. Одамое ки вая мегиранд, баъд 99 сомона гурӯҳ дар вақте ки медуроянд, уҷада мо искусствени интеллекта нишон медиҳем. Ин ҳамин ҳар як амбассадор ба худша промокод дорад. Вақте ягон нафар ба промокоди ман регистратсия мекунад ва премиум ё про мехарад, барои вай аввал 15% арзон меғалта. Мисол вай $100, 15% чанд меша? $85 мешаваша давай. 20% дига бо ман мегирем. $85, $100, 20% ман мегирем да худам. Ман да мебиёя автоматӣ. ҳам да шумо плюс меша, ҳам да ма плюс меша. Ҳатто мешавад ки баъзе аз файлҳои тайёрро соз карда фурӯшем. Ин ҳерам як идеяи беҳтарин буд. Файле ки тайёра иминои дар бораи чӣ хел бизнеси шуморо ҳамаша дар дуруни чиз биёрен, да ҳамин хел. Дар дуруни Xmind полни бизнесона кунем. Мо метавонем ки хеле инаи якчандта файло кунем ки инаи файл хеле кортабуд мекунад. Ин файлда хеле бояд маълумот пуркунӣ, хеле ҳамаи чизо дар бораи компания. Компанията полни управление карда метавонӣ баъд. Яъне файли Xmind template дар дарсҳо гузаштем, як таъмхел чиста пад бизнес ҷобаҷӯш кардан мекушоӣ ва ҳамуро реклама мекунӣ. Ки касе вая хара мери як бор нишон медиҳӣ ва мефаҳмонӣ файл худаш ин қадар пул ва нишон додану фаҳмоданаш ин қадар пул мешавад. Сёёмка намудани курсҳои нав. Ҳамин курсе ки шумо дидем ку ин курсҳо равона карда мешаванд барои нафароне ки уже фаҳмиданд кайфияти барномаро ва мехоҳанд ки беҳтар ёд гиранд, беҳтартар. Ҳама функсияҳое ки кори онҳоро боз ҳам беҳтар ва касбитар мегардонад. Ҳозир ин мини курс буд ку просто барои фаҳме ки ҳам хел чизое. Дальчи ман метавонам ки отдельный курс сохта уже нафароне ки дар ҳақиқат мефаҳманд, уже мехоҳанд ки зиёдтар ёд гиранд ва ё баъд мегиранд сар мекунанд хонданам. Инем 1, 2, 3, 4, 5 намуди сум кор кардан ба ҳамин Xmind буд. Ин иҷа мебиёем. Монетизатсия нави кафровоти в Xmind. Ман ҳозир раҳоӣ мекунам, ноақиб мекунам ки штоб шумо набинем ки шумо конкурентои ман мешаед. Анама қадар ҷои сум кор кардан анама қадар ба ҳамин Xmind, ба обучению, ба ҳар чизои ҳамин Xmind худаш. Бо ин иҷа мебиёем. Ирам як хелош такрора ё но ин қадар дигае бо. Аз пеш биёрам, штоб ай дури бинен. Ана як қадар дига бо. Иншоалло ки мо дар болои ё ҳатман кор мекунем. ин барнома ояндаҳа, ин беҳад барномаи зурае барои тоҷикора. Барои ки ҳозир бо бисёр ҳамин ҳар хел пешравиҳо кардесиянд мардум.
як плюс калон дига шӯӣ мешавад. Биёед инҷо яктиша ман пеш биёрам, чтоб шумо бинед. Корпоративный обучение и B2B сегмент. Диден, барои корпоратсия, барои компанияҳое ки ҳастем, мо метавонем обучениё гузаронем, уҷо бо сумош вообще гарини калонае. Шумо дар барори кор паноҳтон ба худо. Шумо агар кор накунен, истифода набарен, Xmind мода фарқ надорад, барои он ки моира сумша гирифтагием уже. Xmind амбассадоро да сум додагиам барои мини курс кардан. Саломат бошен, паноҳтон ба худо. Барори кор.